Акои Шаҳбоз, ҳа, раҳмат. Солиме ки омад аз Абдуллаҳад Паҳлавон як телевизор $100 буд. Абдуллаҳад Паҳлавон, ноҳияи Шаҳристон, асби акои Шаҳбоз, асб бо номи Мустанг, асб аз деҳаи Навобод, ҷамоати деҳоти Лои Шералӣ. Бара муборак, дар майдон Амиршоҳ Паҳлавон, ҳаракат кунед. Эҳтиёт кун, бутун мардум ба. Солим чӣ буд? Як гилем, Солим, як гилеми $500. Ҳаракат кунед, Амиршоҳ Паҳлавон, Амиршоҳ Паҳлавон, ҳаракат кунед. Ҷониби марра, ҷониби марра. Ин Прадо не, ай яъне не, Прадо. Ҳаракат, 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 ҳаракат! Амиршоҳ, ош шавад, ош шавад. Солими дар майдон буда як гилеми $500 буд. Амиршоҳ Паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, асб бо номи, оҳо, асб бо номи Мавҷи Дарё, асби акои Олимҷон, деҳаи Амондара. Дирӯз дар бузкашии мо як хатогӣ аз тарафи шогирдои мо сар зад. Раст акси ана ҳамин асб ҳам буданаш дар кор буд дар рӯйхате ки мо дода будем. Намедонам, иштибоҳ шудагӣ аст. Зинда бошед. Амиршоҳ, солим тада мегирӣ? Солими мерафтагӣ як адад яхдон. Амиршоҳ Паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, фарзанди акои Алишоҳ, соҳиби аввалини асб бо номи Риво. Шуда метавонад, кайф кунед. Асб бо номи Мавҷи Дарё, асби акои Олимҷон, деҳаи Амондара. Хуш омадед, акои азиз. Солими дар майдон буда як адад яхдон, 500 сомон пул. Сал пештар бед, нафаҳмидам. Ҷасур ҳангу, Ҷасур. Ҷасур. Сипара баред, кадом азизҷон? Э, Ботур, Азамат. Сипара баред, сипар. Ҳаракат кунед. Ҳозира паҳлавоне ки кашокаш кардан аз косатарош гуфтем, фарзанди акои Зафар буд, Азизҷон. Хеле Зафар писарчи. Нафс кашокаш кардан, паҳлавон мешаванд, худохоҳ. Шу, шу. Ман ҳамин ҷо як иштибоҳ кардам, аз сабабе ки аз ин пеш Давлат Паҳлавон ғайр аз аспи худашон аспе ки мешитан, аспи Шодӣ Паҳлавон буд. Аммо ҳозира аспое ки Давлат ҳунарнамоӣ кардан, аспи амаки Мансур Ибуҳибулло Паҳлавон, асб бо номи Шамшод, аспи Ҳоҷи Зубайдулло, додари Ҳоҷи Зубайдулло, Муҳибулло Паҳлавон, деҳаи Варзи Канда, асб бо номи Шамшод, аспи Ҳоҷи Зубайдулло. Böyle böyle gibi. Ne toqtan gibi, toqtan gibi. Ҳаракат кунед, боз дар дасти Ҷаъфар аст. Ҳаракат кунед, ҳаракат кунед, Ҷавҳар, боз дар дасти Ҷавҳар, асб бо номи Бургут, Уқоб, Арёл, аспи Меҳроҷака, Меҳроҷака спорт, Ӯзбекистон. Ҳаракат кунед, Зариф паҳлавон, боз дар дасти Зариф. Ва муборак шокашокаш дорад. Бибило. این عکس خودم داده چشمات نمیرسی بالا اون بگو شلاق گموری میکنی. ها دیدی اسمت دیدی اسمت من حرکت کنه شمشاد دیدید لوگوی پهلوان در بالاش کارشو میکنه. حرکت کنید. نتیجه نبود تکه. حرکت کنید پهلوان. گذر دست ظریف اسب باید با نام پرابلما باشد. که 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 جسور اسب بیارید. جسور گذر دست ظریف اسب باید با نام پرابلما باشد. آه جان حرکت کنید پهلوان. گذر دستی ظریف است. اسب با نام پرابلمه عطا خوجایف برهانبوی. گذر زمین. جعفر شاه جعفر شاه حرکت کنید پهلوان. حرکت کنید پهلوان. سالمی در میدان بوده. سالمی در میدان بوده. یخدان است. باید با یکان بار گلیم گفته باشم گلیم سراغ نکنید. سالم در میدان بوده. یک عدد یخدان و بالایش 500 سومون پول. باز در دست مولان. مولان پهلوان. اسب عظمت شمسیف نمی؟ حرکت کنید پهلوان. اسب عظمت شمسیف. مولان پهلوان. سالمی در میدان بوده. یک عدد یخدان 500 سومون پول. حرکت کنید. حرکت. پرتو خود پرتو پرتو تو خود حساب نی. ای داداش اكو دل رحمة زور يردم كده من اصور ما معلوم حاضر اللي خود پرتو بساعت خود. سالمی در میدان بوده. یک عدد یخدان 500 سومون پول بود. مولان پهلوان. اسب با نام بویکا. اسب اکوی بفاقول دهه کوسه تراش. محرم مبارک. Öne kim girer? جعفر پهلوان نزدی مره. چیا؟ حبيبي سنة آخر بيجي عزمتكو. ما تيجي بوي ماما. کی؟ بفاقول كسرش؟ شو ده من بيو من كده؟ ما چا؟ سالمی در میدان بوده. یک عدد یخدان 500 سومون پول بود. مولان پهلوان. فرزند نماز و فرمانقول دهه فرام. اسب با نام بویکا. اسب یکوی بفاقول دهه کاسه تراش. اکوی مولان قول پشتی کنادم با قوه نه؟ خوب گو. Маълум кардам, маълум кун. Яка хуб гуфтан накун. Авзор ту хуб гир. Раис хуб. Даста чой буд асар. Даста хуб шуд. Солими дар майдон буда. Зоварҷон чо кардӣ? Биём такета охира буду биём. Биёҷа. Ҳо. Солими дар майдон буда як сарбуз. Кучик, солими, солими. $100 дар майдон. Боз дар дасти Фурӯзоншоҳ. Асп бо номи Қирон. Қирони Дӯстбойзода, Ираҷ, Акбаршоҳ, Амиршоҳ, Афзалшоҳ, Ҷаъфаршоҳ. Ҳаракат кунед. Паҳлавон Фурӯзоншоҳ. Асп бо номи Қирон. Фурӯзоншоҳ паҳлавони калон шуда рафтан, худоро шукр. Ҳаракат кунед. Ана қандата хӯр. Е ош шавад. Офарин. Солими дар майдон буда. Як сарбуз $100. Фурӯзоншоҳ паҳлавон. Деҳаи Амондара. Набераи Умарали паҳлавон. Асп бо номи Қирон. Аспи акои Акбаршоҳ. Дӯстбойзодаи Раҷ. Марра муборак. Фурӯзоншоҳ қанд занед. Соли оянда шумо мумкинат намерасад, худо хоҳад. Гӯ. Haydi. Просто tarafından mayın mayın var. Hey. Солими рафта истода. Як сарбуз. $100. Солими дар майдон буда. Як сарбуз $100 дар майдон. Боз дар дасти Ҷавҳар асп бо номи Бургут, аспи Меҳроҷ спорт, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, асп бо номи Бургут. Як сарбуз $100 дар майдон. Як қандата хӯр. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда. Як сарбуз $100 пул буд. Ҷаъфар паҳлавон, деҳаи Суҷина, аспи Меҳроҷ спорт, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, асп бо номи Бургут. Марра муборак. Солими дар майдон буда як сарбуз $100 пул буд. Ҷаъфар паҳлавон, деҳаи Суҷина, асп бо номи Бургут, аспи Меҳроҷ спорт, Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Марра муборак. Taka gel. Buzun buzun gel buzun. Taka bana. Солими рафта истода. як адад яхдон. Ба болои ҳамин соли 1000 сомон илова гардид. Як адад яхдон, 1000 сомон пул. Ҳаракат кунед. Яхдон сатилабидӣ. Солими дар майдон буда. Як адад яхдон $100. Иззатулло ё Рустамулло? Иззатулло паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Шамшод, Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло аз деҳаи Варзи Канда. Мара муборак. Як яхдон, 1000 сомон пул. Соли дар майдон буда як яхдон $100 пул буд. Иззатулло паҳлавон, деҳаи Ёрӣ, набераи Саъди паҳлавон, асп бо номи Шамшод, Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло, деҳаи Варзи Канда. 100 нагар дода, о мардаки. Яхдона. Ки? Ягон 0-0 нест, 300 дигар зад. Казама. Ҳамин ҷо як ном паспорт чӣ мешуд? Шиноснома. Ҳамин ҷо як шиноснома ёфтшудагӣ аст. Худойбердизода Имрон. Мусулмон будем, ма худои мусулмон будем. Мана нависагӣ. Мана. Худойбердизода Имрон мусулмон, ҷинс мард, соли таваллуд 26-04-1994. Шиносномаатон дар сари марра биёед. Соли дар майдон буда як сарбоз буд. Мавлон паҳлавон, деҳаи Фарроб, асп бо номи аспи Лоиқҷон Ҷураев, асп бо номи Алмаз неку. تمام روید نباشه خواب گوش کن هی ساعت 5 خونه بیا فهمیدی؟ ساعت 5:30 سالمی در میدان بوده یک سربوز بود مولون پهلوان دهه فرخ اسب اکوی اسمان اسب باش چی؟ اسب با نام الماس اسب اکوی جورابیک ناحیه 8 لویق جان جورایف ҳаракат кунед паҳлавонҳо. Солими дар майдон буда як адад телевизор 500 сомон пул. Ҳаракат кунед. Боз Фаррух, боз фарзанди акои тоика чӣ буд? Мақсуд, набераи Шоди паҳлавон, Ғазза, Панҷакент, боз дар дасти Афросиёб. Ин аспи фармон паҳлавон бошад ми? Кани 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 биёед. Асп ё бо номи лидер ё парламент. Ҳаракат кунед Афросиёб. Боз дар дасти Афросиёб. Солими дар майдон буда. Як телевизор 500 сомон пул. Афросиёб паҳлавон. Яка хона. Набераи Алишо паҳлавон. Ҳаракат кунед. Асп бо номи ё лидер ё парламент. Ҳаракат кунед. Ҳозир биёд ягон теш набошад ку? Асп якои Беҳрӯз будааст. Асп бо номи Миллион. Иқандата худ. Офарин. Солими дар майдон буда. Як телевизор 500 сомон пул буд. Афросиёб паҳлавон. Афросиёб паҳлавон. Яка хона. Асп бо номи Миллион. Аспи Беҳрӯзҷон Замонов. Хуб, солими дар майдон буда. Як телевизор 500 сомон пул буд. Афросиёб паҳлавон. Яка хона. Фарзанди Бурҳон паҳлавон. Асп бо номи Миллион. Аспи Беҳрӯзҷон Замонов. Ҳаюр метан. Гузари Исковат. Марра муборак ноҳияи Айнӣ. Вилояти Суғд. Солими рафта истода. Солими рафта истода. Як сарбуз 1000 сомон пул. Зуд. Кани рафт не? Солим рафта истода. Мамаҷон буз? Буз? Як сар буз. Ҳазрату 1000 сомонӣ. Чедя? Бародаро, инҷо иштибоҳ шудагӣ аст. Як телевизор 1000 сомон пул. Соли дар майдон буда як ана телевизор 1000 сомон пул. Аспи Ҳоҷи Зубайдулло омад. Шамшод варзиканда асп болони Шамшод Иззатулло паҳлавон. Ҳаракат кунед паҳлавон. Ин бовар кунед шӯхи бозӣ нест. Ба сабаби як асп даҳҳо маротиба дар як бозӣ бузкашӣ номи як деҳаву як ҷамоат эълон мешавад. Буздарзамин Иззатулло паҳлавон буданд. Асп бо номи Шамшод, Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло. Боз дар дасти Салмон бошад ми? Салмони Навобод ё неми? Боз дар замин. Фароз бардоред, фароз. Ҳаракат кунед. Боз Иззатулло, боз Ҳоҷи Зубайдулло, боз Шамшод, боз варзикандаву ёрӣ. Эх, қанда тахор. Мана ина номаша паҳлавон мегӯям, ина номаша аспи номдор. Эх, қанда тахор. Кани мухлисо Иззатулло. Офарин. Солими дар майдон буда як телевизор 1000 сомон пул буд. Иззатулло паҳлавон, деҳаи ёрӣ, набераи Сади паҳлавон, фарзанди амаки Облоқул. Асп бо номи Шамшод, Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло. Варзиканда марра муборак. Соҳибони ин асп дирӯз моро қадр карда як автомобил солим гузошта буданд. Як ҷаҳон ташаккур. Соли рафта истода. Маҳмадҷон чӣ? Маҳмад. Соли рафта истода. Як яхдон. Соли рафта истода як яхдон. Тамом. Илова дорад, аммо ҳоло эълон нашудааст. Ҳаракат кунед. Давлат ҳаракат кунед. Давлат. Аспи амаки Мансур. Асп бо номи Саман. Ин аспу паҳлавон дирӯз расму хизмат карданд. Офаринашон буд. 1000 раҳмат. Бародарону падару писарон шуда бовар кунед сахти сахт хизмат карданд. Боз омад, а? Ки будед? Муҳаммад Саид. Майката. Раҳмонов. Ай қандата худ камчи гулеша бинед. Мана аспи паҳлавон. Офарин, агар ғалтад Муҳаммад Саид. Агар ғалтад Муҳаммад Саид гуфтем, боз мегӯем. Муҳаммад Саид паҳлавон, деҳаи Майката, ҷамоати деҳоти Амондара. Ин ракета неме? Е қандата вообще худ. Офарин. Муҳаммад Саид паҳлавон, деҳаи Майката, ҷамоати деҳоти Амондара, асп бо номи Ракетаи Ёрӣ, аспи ҳоҷи Махамбой, деҳаи Ёрӣ, Руфатов. Як ҷаҳон ташаккур. Офарин, ош шавад. Ана ҳамин соҳибони асп низ дирӯз дар бузкашии мо моро қадр карда як сар асп $500 солим гузошта буданд. Офарину офарин, як ҷаҳон ташаккур. Боз солими мерафтагӣ як адад яхдон. Хӯре, хӯреш. Файзали, гап ненесу, ягон ки даста, ягон дига давай, шуд равон. Ҳаракат кунед, паҳлавонон. Солими дар майдон буда як адад яхдон. Қариб вақти яхдон истифода бариам шуд, як май дигармон. Бародаро, ҳаракат кунед. Ҳаракат кунед, паҳлавонҳо. Ҷаҳон ҳаракат кунед, ҷаҳон. Ҷаҳон бо тахаллуси уқоб. Боз дар дасти Амиршову Шириншоҳ. Ман намедонам киши досеми ёрдам каросеми як дигаришро аниқ не. Боз дар дасти Амиршоҳ. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Асп бо номи Беқарор. Ин ки аст? Асп ки? Аспи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Суғд. Асп бо номи Беқарор. Амиршоҳ паҳлавон. Ҳаракат кунед, паҳлавон. Камтар, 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 камтар. Парте, парте, тамом. Офарин, офарин. Солими дар майдон буда як адад яхдон буд. Амиршоҳ паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Беқарор, аз ноҳияи Ашт, аз ноҳияи Ашт, аспи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, вилояти Суғд, Ҷумҳурии Тоҷикистон. Марра муборак. Солими мерафтагӣ боз як адад яхдон. Яхдон аксия шудагӣ. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Рафи мелёлед. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Ба болои яхдон як гилем, як телевизор, о бузардаси ҷаҳон асп бо номи Сипар, фарзанди раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент. Инка угловой гол задагӣ борин таке лағаткора кара марра буромда фирсондан. Ҳаракат кунед ана. Солими дар майдон буда. Як телевизор, як яхдон, як гилем, $200 пул. Ҷаҳон паҳлавон деҳаи Фарроҳ, асп бо номи Сипар, аспи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент, раис Марра муборак. Ҷаҳон баъде ки дошта сарравӣ дидан такая. جعفر همین چیزایی که خالدین گلین این رئیس خب چیزای رئیس تلویزیون خالدین گلین این رئیس من برم برم Соли мерафта истода як адад яхдон. Солими дар майдон буда якта яхдон. Бозардаси Муҳаммад Саид, асп бо номи ракетаи ёрӣ, аспи ҳоҷи Маҳкамбой. Офарин! Солими дар майдон буда як адад яхдон буд. Муҳаммад Саид паҳлавон Деҳаи Амочи Майката Раҳмонов, асп бо номи Ракетаи Ёрӣ, аспи ҳоҷи Маҳкамбой Руфъатов аз деҳаи Ёрӣ, асп бо номи Ракетаи Ёрӣ. Шероз, ти асп тохи? Ҳа? Солими рафта истода як адад яхдон. Азамат, ин бегониам сабрани чи? Солими рафта истода як адад яхдон. Боз Муҳаммад Саид, боз Ракетаи Ёрӣ. Даҳ 56 номери мошин, мошинатона гиред. Опел Вектра 1056 мошина гиред. Бузардаси ҷаҳон, асп бо номи Океан, аспи Шамси Чӯпон, пиёдагурез. Дар майдон як адад яхдон. Дар майдон як адад яхдон. Ҷаҳон паҳлавон, асп бо номи Океан, аспи Шамси Чӯпон. Офарин. Солими дар майдон буда як адад яхдон буд. Ҷаҳон паҳлавон, деҳаи Фарох. Ин Фарох худаш хунук яхдони бисёре чома гирад шумо дар онҷо. Лаббай. Солими дар майдон буда як адад яхдон буд. Ҷаҳон паҳлавон, деҳаи Фарох, асп бо номи Океан, аспи Шамси Чӯпон, шаҳри Панҷакент, Алобайтал. Ана ҳамин тӯдаи одамое ки дар зери дрон истодаед, Холидин, Холидин, ана ҳамун командатона гӯед оқибтар равед, онҷо ҷои асп будаст, асп мезананд мегӯ. Команда кадӣ, общий. Бародаро, соҳиби браслет, Соҳиби браслет Холидин ҳамроҳотон ки оқибтар равед. Камтари дигар акои сафедпӯш. О ако. И. Ой. Ой. И. Майдона холӣ кунед бародаро. Бинед як рӯз. Солими дар майдон буда. Бузардасти Сироҷиддини Миндона. Сироҷиддин. Офарин. Қандата хӯрд. Солими дар майдон буда як гилем. Сироҷиддин паҳлавон. Деҳаи Миндона. О, номаш. Шуд тамомани шуд шуд. Хоб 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 хоб. Гӯш кунед. Солими дар майдон буда як адад гилеми $500. Сироҷиддин паҳлавон деҳаи Миндона, фарзанди акои Самариддин, соҳиби асп бо номи Ласетти, асп аз деҳаи Вешаб. Мардуми Вешаб, мардуми Хумар. Хоб, мо такяр бурда гӯш кун. Ҳама дур бурдем пато як автомашина аз номи Афзалшоҳ. Ин ҷамъбастӣ. Мошин дадаш қодафун гирифтиги. Инҷо муди кадош овардаги. Такяман. Солиме ки ҳозир омад. Як гилем буд. Асп аз деҳаи Вешаб. Асп аз деҳаи Вешаб. Аспи бобои Атабой гуфтеда? Бобои Атабой. Амакбачаи Тӯйчибой паҳлавоне ки санаи 22-23 ноябр бозии бузкашӣ доштанд ва моро ҳамчун наворбардор дар ҳамин бозӣ даъват карда буданд. Асп бо номи Истиқлол. Марра муборак. Аспи ноҳияи Айни деҳаи Вешаб. Ҳай гуто. Ин таке болот куне. Замин парто гӯш кун. Замин бурду парто. Ин таке болот кун. Э бача. Солими рафта истода аз номи Дӯстбойзода Юсуфҷон як адад автомобил. Охирӣ аст. Охирӣ. Барои ташкили имрӯза бозӣ ба раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. Фирдавс биё, Фирдавс. Ва ёру бародаронашон, дӯстонашон ташаккурҳои зиёд барои ташкил намудани чунин як бозӣ, барои ҷамъ кардани ин қадар мардум аз чаҳор гӯшаву канори шаҳру деҳоти Панҷакент. Офарину офарин. Солими дар майдон буда як адад автомобил аз номи Дӯстбойзода Юсуфҷон. Ба наворбардори имрӯза шогирди азиз Мелиев Файзалӣ, деҳаи Урметан, гузари Лангар, ташаккурҳои зиёд, мо миннатдор. Ҳамон қаз сират гирифтан дар кор буд. چرا دیگه تلفن سحر اختی نگرفته شد. جعفر همین جعفر میخوام تو مخوفتم اینو همیشه با اومدیم نه Золотой хуш омадед. Салом алейкум, ҳоҷибобо, як ҷон ташаккур. Ин золотой ай? Olha, parece. Дуруст ки повербанк боша, якдам заряву мошина телефон кунам барои барафтан. Мордагӣ. خداوند همه چمپیون شدیم. Нест? Солими дар майдон буда аз номи Дӯстбойзода Юсуфҷон, соҳиби аспҳо бо номи Тоҷикистон, Анқара, Ахиллес, Қирон, Рахш, як адад автомобил. Охири як адад автомобил. Муҳаммад Саид ҳаракат кунед, асп бо номи Комиссар, Комиссари Ҳоҷи Маҳкамбой, Ҳоҷи Маҳкамбои Руфъатов, Руфъатов аз деҳаи Ёрӣ. Инам улоғ охирӣ гуфтем, мардум дилошон намешад ки раванд. Офарин ҳама каса аз чаҳор гӯшаву канори шаҳру деҳоти Панҷакент ва ноҳияи Айнӣ хуш омадед инҷо, нури дидаву тоҷи сар. Бозии оянда санаи 1 феврал дар деҳаи Моғиён аз тарафи Муродқул Тупалов ташкил карда мешавад. Хушхона дорад. Одамҳои роҳи дур марҳамат кунед, мардуми Моғиён шуморо дар берун намемонанд. Санаи 8 феврал дар деҳаи Амондара бозии бузкашӣ аст. Тайёрият бинед. Санаи 14 санаи 14 феврал дар деҳаи Нови Чомоқ аз тарафи соҳиби асп бо номи Ситораи Чорбоғ акои Ботур бозии бузкашӣ баргузор мегардад. Гузардасти Иззатулло асп бо номи Шамшод, Шамшоди Ҳоҷи Зубайдулло омад. Ҳаракат кунед паҳлавон. Охири автомобил. Ҳаракат кунед паҳлавон. Ҳаракат кунед Иззатулло. Даргиро вай даргиро ҳоҷиро. Баранди зӯр мешудагед охиро. Мақсад паҳлавон. Гузардасти ҷаҳон асп бо номи Океан, аспи Шамси Чӯпон. Ҳаракат кунед паҳлавон. Асп бо номи Океан, мошин, автомобил. Ҳаракат кунед охири. Иқандата худ. Кани мухлисои ҷаҳон. Офарин. Соҳиби дар майдон буда як адад автомобил аз номи Юсуфҷон Дӯстбойзода, набераи бобои дӯст, фарзанди Дӯстбойзода Азамшоҳ, соҳиби асп бо номи Анқара, Тоҷикистон, Қирон, Ахиллес, Рахш, деҳаи Қумоқ, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, Ҷаҳон паҳлавон, деҳаи Фароғ, асп бо номи Океан, аспи Шамси Чӯпон, фарзандашон Шерроз паҳлавон, майдон ба номи Ҷаҳон паҳлавон ва асп бо номи Океан монд. Офарин, офарин ҷаҳон! Иқандата худ. Худо кунад фарзандои мо ранги ҷаҳон шаванд. Води Зарафшон, Небоюз ТВ, Зарафшон HD, Хизилҷар ТВ, Суҷина ТВ, ҳама каса хуш омадед.